салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст ки аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор баргузор гардид. баланд бардоштани маърифати сиёсӣ ва тарзи истифодаи оқилонаи шабакаҳои иҷтимоӣ, пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19, ваксинакунонии кормандони ташкилоту муассисаҳо дар шаҳри Кӯлоб оғоз гардид. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳабибуллозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳабибуллозода Раҷабмо Ҳабибулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 апрели соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобоҷонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Бобоҷонзода Миҷгона Бобоҷон муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 28 апрели соли 2021. имрӯз дар китобхонаи миллӣ таҳти риёсати муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сатторён Матлубахон ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор баргузор гардид ки дар кори он узви шӯро ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. гузориши ҳамкорони мо. дар оғози ҷаласа директори агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳамкориҳои вазорату идораҳо дар самти мубориза бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашъовар ва пешгирии нашъамандӣ дар доираи стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 изҳори назар намуд. таъкид шуд ки стратегияи нави миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030ро ки бо фармони президенти мамлакат аз 20 марти соли 2021 тасдиқ гардидааст муаррифӣ гардид. қайд карда шуд ки ҳадафи асосии санади мазкур таъмини амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз таҳдидҳои маводи нашъовар ва оқибатҳои зиёновари он, инчунин тақвияти муқоимат ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъовар ки яке аз сарчашмаҳои маблағгузории терроризми байналмилалӣ ба ҳисоб меравад иборат мебошад. аз тарафи масъулини ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон вазъи нашъамандӣ сабаб ва омилҳои ба қайдгирӣ, аз қайд баровардан, фавт ва заҳролудшавии нашъамандон дар муассисаҳои иҷрои ҷазои ҷинояткорӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. ҳадаф аз баргузории ҷаласаи имрӯза ин густариши ҳамкориҳои вазорату идораҳои дахлдор дар самти мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунӣ маводи нашъовар ва пешгирии нашъамандӣ мебошад. дар идомаи чорабинӣ муовини раиси вилоятҳои Суғд, Хатлон, шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ оид ба иҷрои қарорҳои протоколҳои ҷаласаи шӯро дар давраи солҳои 2019-2020 ва сабабу омилҳои зиёд ба қайд гирифта шудани беморони нашъамандро дар минтақаҳои мазкур ҳисобот доданд. дар ҷамъбасти ҷаласа масъалаҳои баррасӣ гардида мавриди муҳокима ва музокирот қарор дода шуда мақомотҳои дахлдор вазифадор гардиданд ки фаъолиятро баҳри боз ҳам инкишоф додани мафкураи тоқатнопазир ба нашъамандӣ дар ҷомеа тақвият бахшанд ва ҷиҳати таъсири он ба пешгирӣ ва сатҳи нашъамандӣ тадбирҳои иловагиро амалӣ намоянд. дар ин радиф оид ба фаъолияти минбаъда нақшаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор барои нимсолаи дуюми соли 2021 тасдиқ ва қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Манӯшери Сулаймон, Меҳрӯзи Ҷумъа, Баҳодури Ҳасанзода, Душанбе, Ахбор. ҳозири созмонҳои ифротгаро ва ташкилотҳои террористӣ дар фазои маҷозӣ махсусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳолатеро ба вуҷуд овардааст ки хатару таҳдид ба суботу оромии ҷомеа бештар гардад. воқеияти ҷаҳон имрӯз нишон медиҳад ки созмонҳои экстремистӣ ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ бо паҳн намудани иттилооти хусусияти ифротӣ дошта барангезидани кинаву адовати миллӣ ва сохтаву ғаразнок кӯшиш менамоянд амнияту осоиштагӣ ва истиқлолу соҳибихтиёрии давлатҳоро зери таҳдиди ҷиддӣ қарор диҳанд. гузоришҳои Саттор.
дуруст аст ки асри 21-ро бидуни интернет тасаввур кардан ғайриимкон аст, аммо интернет дар ин шабрӯз ки ҷангҳои иттилоотӣ, бархурди тамаддунҳо, ҷаҳонишавӣ бо суръат ва муҳимтар аз ҳама то рафт мураккаб шудани авзои сиёсии ҷаҳон авҷ мегирад, фарҳанги баланди истифодабариро талаб мекунад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ гурӯҳҳое зуҳур карданд ки бо пахши видеороликҳо ва намоишҳои дигар бо бадном кардани шахсиятҳои алоҳида мехоҳанд нуфуз ва доираи худро аз ҳисоби нафарони камсавод, зудбовар ва хурофотпараст васеъ намуда ҷомеаро ноором созанд ва ба ин васила аз хоҷагонашон маблағ ба даст биёранд. Ҳар як сокини мамлакат бояд ҳангоми истифодаи маводҳои интернетӣ ба ақлу заковат ва донишу хиради худ такя намояд ва фирифтаи ҳар гуна дасисаву тарғиботи бегонаи ғаразнок нашавад. ҳамаи ҷабҳаҳои ҳаёти мову шумо вобастагӣ доранд худ ба вазъи оромии кишвар. аз ин рӯ албатта мо оромии кишварамонро ҳамчун гаҳвараки чашм бояд ки ҳимоя карда тавонем. аз ин рӯ новобаста аз оне ки таъсири вазъ ва дигар шароитҳои ҷаҳони муосир ба мо ҳаст, албатта дар баъзе ҳолатҳо мо муқовимат нисбати терроризм, экстремизм, ифротгароӣ бояд дошта бошем. яъне радикализме ки дар кадом сатҳе ки набошад, онро бояд ки мо нисбаташ муқовимат карда тавонем. аз ҳар як фарди кишвар тақозо карда мешавад ки беш аз ҳар вақти дигар огоҳ бошанд, зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд ва бо дарки муқаддас будани ватан ва оромиву суботи он ҳамеша барои ҳифзи арзишҳои миллӣ омода бошанд. дар шароити муосир яке аз хатарҳои асосӣ ин осебпазирии кишварҳои миллӣ аст, бахусус кишварҳое ки дар саҳнаи байналхалқӣ, дар низоми ҷаҳонӣ ва ё ки дар маҷмӯъ мақоми хоса доранд, захираҳои бои табиӣ доранд ё мавқеи муҳими стратегӣ ё транзитиро ишғол менамоянд. ва аз ин рӯ зарурате ба миён омадааст ки бояд тамоми ниҳодҳои ҷомеа, тамоми қувваҳои дохилӣ барои таъмини сулҳу субот, оромӣ равона гардад, зеро маҳз субот ва оромӣ омили асосии рушди дохилии кишвар ва дастрасӣ ба зиндагии шоиста мебошад. дар воқеъ имрӯз мубориза ба муқобили ифротгароӣ ва терроризм бояд дастаҷамъона сурат гирад. албатта ҳамовозӣ дар муқовимат бо ифротгароӣ омили асосии ҳифзи суботу оромӣ ва василаи таъмини амнияти миллӣ аст. пас имрӯз зарур аст ки дар ҳифз ва таҳкими истиқлолу озодӣ ва ҳимояи манфиатҳои миллии Тоҷикистон ки қарзи шаҳрвандии ҳар як шаҳрванди мамлакат аст, бештар фаъолнокӣ зоҳир намуда барои наслҳои оянда давлати рушдкарда бо субот ва соҳиб ихтиёр ба мерос гузошта шавад. Ойшаи Сатор, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор. идомаи ахбор. бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории суръати COVID-19 мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз 23 март дар мамлакат маросими ба ваксинасия фаро гирифтани шаҳрвандон оғоз гардид. дар минтақаи Кулоби вилояти Хатлон низ кормандони соҳаи тиб ба иммунизатсия фаро гирифта шуданд. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз шаҳри Кулоб. طبق نقشه معین گردیده واکسیناسیا بر ضد کووید 19 در شهر کلوب نخست بین کارمندان ساحه تندرستی منطقه آغاز گردید. مرکز ایمونوپروفیلاکتیک برای گذراندن واکسیناسیا چند نقطه های طبی را آماده ساختند که برای گذراندن این تدبیر طبیبان از آموزش گذرانیده شدند و آنها سوزاندار رو میگذرانند. برای این به شهر کلوب 3740 ویا وارد کرده شده است. این زمان در شهر کلوب روزی گذشته تاریخ 22 چیسله با شهر کلوب نیز 3740 ویا وارد کردند که از همین گروه مسئولان که شهر کلوب 3540 نفر را تشکیل میکنه. این زمان ما در مسائل طبی در 5 نقطه ایمونیزاسیونی ضد بیماری کرونا ویروس تشکیل کردیم با همه تجهیزات و لوازمات برای نگهداری و بخطری و ثمرانok گذراندن ایمونیزاسیا. در این تدبیر نخست به کارمندان ریاست تندرستی منطقه سرطبیبان بیمارخانه‌ها سوزاندارو گذرانیده شد. قابل قید است که واکسیناسیا از روی نقشه وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان در همه شهر و ناحیه‌ها مرحله به مرحله گذرانیده می شود. طبق اطلاع مسئولین ساحه تندرستی واکسین‌ها زینه به زینه در آینده نزدیک به تاجیکستان وارد می‌گردند و اهالی با واکسیناسیا فرا گرفته می شود. رحمتعلی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کلوب، اخبار.
соли сеюм аст ки дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баландбардоштани завқи китобхонӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, такмили захираи луғавӣ ва арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст гузаронида мешавад. Дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон даври донишгоҳии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аз байни донишҷӯён гузаронида шуд. Муфассалтар дар гузариши Зулфия Раҳимзода. даври якуми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои олии таълимӣ, корхонаҳо, маркази деҳот ва шаҳрак оғоз гардид. Дар даври донишгоҳии озмуни мазкур ки дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон гузаронида шуд, зиёда аз 50 нафар иштироккунанда аз факултаҳои гуногуни донишгоҳ ширкати фаъолона доштанд. ман аз рӯи номинатсияи панҷум, номинатсияи шоирӣ иштирок кардам ва вобаста ба номинатсияи ин озмун аз рӯи низомномааш як достони мукаммал, як қасида, 2 мухаммас, 2 мусаддас, 20 рубоӣ, 20 байти ва 58 ғазал пешниҳод кардам. дар озмуни мазкур ки аз рӯи 5 номинатсия адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ гузаронида мешавад, иштироккунандагон дар 4 давр дониш, хирад ва ашъори аз худ намударо месанҷанд. дар асоси ҷадвали баргузорӣ озмун аз 4 давр иборат буда, даври якум моҳи апрел дар муассисаҳои таълимӣ, корхонаҳо, маркази деҳот, шаҳрак, даври дуюм моҳи июн дар маркази ноҳия ва шаҳрҳо ба истиснои шаҳри Душанбе, даври сеюм нимаи дуюми моҳи сентябр дар маркази вилоятҳо ва шаҳри Душанбе гузаронида шуда, даври чорум барои ғолибон дар моҳи декабр дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷамъбаст карда мешавад. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва дигар ҳидояту дастурҳои раҳнамунсози роҳбарияти олии мамлакат бозгӯи он аст ки танҳо бо такя кардан ба донишу хиради фитрию азалӣ метавон ба қуллаҳои баланди инсонгарӣ расид ва ба пешрафти кулли соҳаҳо ноил шуд. Зулфия Раҳимзода, Баҳодири Қурбон, Фирӯзи Мусо, Ахбор. идомаи ахбор. дар ноҳияи дӯстии хонандагони муассисаҳои таълимӣ аъзоёни маҳфили табиатдӯстони ҷавон аз рӯи 6 номинатсияи озмуни сабз бодо кишвар фаъолона иштирок намуда нисбат ба ҳифзи муҳити зист ва нигоҳдошти он мавқеи худро муайян намуданд. маҳфили мазкур бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зист ва шӯъбаи маорифи ноҳия гузаронида шуда ғолибони озмун қадрдонӣ гардиданд. гузариши ҳамкорони мо. дар ноҳияи дӯстӣ бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зист ва шӯъбаи маориф таҳти унвони сабз бодо кишварам миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ озмуни ноҳиявӣ баргузор карда шуд. тадбири мазкур бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии экологии ҷумҳурии Тоҷикистон ва баҳри иҷрои нақша чорабиниҳои барномаи давлатии комплексии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташвиқу тарғиби моҳияти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гузаронида шуда, дар он муҳассилин дар 3 дараҷаи сину сол ширкат варзида аз рӯи номинатсияҳои расми беҳтарин, шеъру ҳикоя, суруд, беҳтарин видеоролик барои синфҳои 10 ва 11, ҳамчунин номинатсияи кори меъмории беҳтарин ҳунару маҳорати худро нишон доданд. мутасаддиён ҳадафу натиҷаи баргузории озмуни сабз бодо кишварамро дар тарбияи экологии кӯдакон, наврасону ҷавонон ва ташаккули мавқеи фаъоли мактаббачагон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист, дар замири кӯдакон ташаккул додани муносибати эҳтиёткорона дар фикрронӣ ва амал нисбат ба ҳифзи муҳити зист, муаррифӣ ва дастгирии иқтидори эҷодӣ ва зеҳнии кӯдакон, дастгирӣ ва ҳавасманд намудани самти экологӣ дар кори муассисаҳои таълимии ноҳия маънидод намуданд. асосан тозагии табиат аз тоза нигоҳ доштани хона ва симхонаҳо вобастагии зич дорад ки мо бояд ки роҳравҳо ва кӯчаҳоро тозаву озода нигоҳ дорем. тавре иттилоъ дода шуд аз ҷониби бахши ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маориф дар муассисаҳои таълимии ноҳияи дӯстӣ бо иштироки васеъи хонандагон пайваста дар ин мавзӯъҳо чорабиниҳои гуногуни судманди амалӣ доир карда мешавад. дар озмуни имрӯза низ табиатдӯстони наврас намунаҳои кори худро муаррифӣ карда, ҳамчунин дар ҳузури аъзои ҳакамон ҳунару маҳорати худро аз рӯи шартҳои пешниҳод гардида нишон дода баҳои баланд гирифтанд ва беҳтаринҳо бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи дӯстӣ барои барномаи Ахбор.
шаби 27 ба 28 апрел чемпиони Тоҷикистон дастаи футболи истиқлоли шаҳри Душанбе дар бозии даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё дар гурӯҳи А дастаи футболи Шабоб Ал-Аҳли Дубай аз Амороти Муттаҳидаи Арабро бо ҳисоби 1-0 ғолиб омад. Ҳамин тавр дастаи футболи истиқлоли шаҳри Душанбе баъди 5 даври рақобатҳо бо касби 10 холи зарурӣ дар зинаи аввали гурӯҳи А қарор дорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳӣ Обид. биянагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.